ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. имрӯз 26 марти соли 2022 1000 рубл 132 сомонӣ бу 20 дирам бо курси давлатӣ ва 134 сомонӣ бу 50 дирам бо курси интиқолӣ маблағ. $100 бошад 1296 сомонӣ. дар имрӯзанавормон 17 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархи хона ҳамагӣ аз 90 000 сомонӣ сар мешавад. хонаи 90 000 хонаи рақами 13 мебошад ва аз шаҳри Душанбе хона бо нархи ҳамагӣ 130 000 сомонӣ ҳастак, хонаи рақами 16 мебошад ва дигар вариантҳои хуб бисёрай. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатся кунед. ба телеграм каналмонам дӯстони азиз ҳатман обуна шавед. ссилкаш дар комментария видео ҳастак. чибаки гап-гапае ки ба наздикӣ метавонанд ютуба дар Россия маҳкам кунанд ва ҳатман VPN скачат карда через VPN тамошо кунед. ҳатто агар ютубам заблокировать кунанд, шумо метавонед ба ҳазур через VPN чи YouTube, чи Instagram, любой сайт дар омада моро тамошо кунед. агар кадоме надонад VPN чия, Telegram чия, дар комментария нависед. агар хоҳишманду зиёд бошад, алоҳида видеонавор тайёр мекунем. дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ дошта ки бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон роӣ кунед. агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хели хона шумо дар коре. бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Баҳористон. 8 сотиқ замин мебошад. хона магазин, аловхона, навес, баня дорад. боз алоҳида времянкаам дорад. времянкаш 2 хона ва кухни калидор баняам дорад. боз дар даруни хонаам баня ҳастак. алоҳида ремонт якум мошина замонавия, дуюм мошина бошад бе ремонт. об ва свет дорад. дар пешаш духтурхона, мактабша кардестанд, 2 этажа хезондестанд, ремонт рафтестанд, ремонти мактаб. номи маҳалла Баҳористон мебошад. аз даруни шаҳри Кӯлоб 10 минута раҳай. мошина дошта бошӣ 3 сума таксикатӣ мерай. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран дӯстони азиз. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. 8 сотиқ замин, нархаш 310 000 сомонӣ. хонахар боша бо гап мезанем. метавонед 2 бачаи зан дора, сраза ҷидо кунед. марҳамат бародаро, мегӯяд соҳибош хона ҳамаи шароита дора, медрӯи зиндагӣ мекунед. тока магазинаш беремонтай 20 та дарахти мевадиҳанда дорад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, пеши донишгоҳи Аграрида, яъне Селхоз институт, Северни мебошад. духонага бо масоҳати 53 сотиқ замин дар 11 ошёнаи бинои новостройка қарор дорад. худи бино аз 18 ошёна иборат мебошад. хона ремонт дорад ва нархаш бошад $41000. ремонти замонавӣ дар подъезд 2 та лифт мешавад. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ҷайҳун, пештара номаш Хумсангир, 20 гектар замин мебошад, яъне 2000 сотиқ замин. дӯстони азиз, дар ҳавлиш бассейн аст, термекс дорад, оби гарм ҳамавақта, 6 тақрибан 7 дар хона дорад. боз савнаву дачаам дорад. боғ дорад. дар боғ дарахти зардолу, шафтолу, бодом. дар ҳавлиҳошонам дарахти гелос, анор, зардолу, бодом, нок, хулас ҳама чӣ ҳастак. дӯстони азиз, 2 лимональникам дорад. документошам 100%. транша, яъне гармхонае ки лимону апелсин парвариш меёбад, ҳамин лимональник мебошад. ҷойгир аз дар ноҳияи Ҷайхун, пештара номаш Хумсангир, шаҳри Бохтара гузашта то панҷа норафта, лаби раҳай. ай хона роҳ метовад. роҳуш асфальт мебошад ва маълумоти пуррае метавонед аз соҳиби хона дастрас кунед. рақамошон дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ гап занед. нархаш бошад дӯстони азиз $400,000. агар ба 2000 сотиқ замин тақсим кунем, ҳамагӣ сари ҳар як сотиқ заминаш $200 мехалтад. дӯстони азиз, марҳамат. аз номи канали Dom TJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, маҳаллаи Ҷӯйбодом, кӯчаи Завхоз, 4,7 сотиқ замин мебошад. гирдуш семинблоқати маҳкамаи дарвоза дорад. 3 дар хона қати коридор.
ҳамом дар даруни хона, ошхона, ҳезумхона, ҳуҷҷатхона, ҳамом алоҳида мебошанд. ҳавли стяжкакардагия документош 100%. нархаш $30,000 бо маслиҳат мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 4493 мебошанд. WhatsApp, Imo, Viber ҳаст. фақат одамони харидор занг зананд, илтимос мекунад соҳибаш. 2 километр то бозори Балха мебошад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ, деҳотии Навобод. 3 ҳуҷрага бо калидораш, баняш, 6 сотиқ замин, об свет дорад. документош 100%. нархаш 185,000 сомонӣ бо муомилаам дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат, барои маълумоти пурра муроҷиат кунед. рақамҳое ки Россия мебошанд WhatsApp доранд. рақамҳои Тоҷикистон Мобигап доранд. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Восеъ, кӯчаи Сайдалӣ Вализода. 6 сотиқ замин, 4 дар хона, ремонташ олӣ. паталонҳо фигура, каладовка, ошхона, боз як беседкаи барҳаво замонавӣ, об дар ҳавли светам ҳастак, наздики беморхонаи марказида ҷойгир аст, назди мактаби рақами 53. масҷиди калон дар наздикияш мебошад. ҳуҷҷатҳош пурра ҳастак, ҳамаш 100%. нархаш бошад 380,000 сомонӣ бо муомилаам мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино, кӯчаи Спечак, рӯ ба рӯи бозорчаи Зарафшон. доми 7 ошёнагаи навастройка мебошад. худи хона дар 4 ошёнаш ҷойгир аст. дом Б-лифт. духонага мебошад бо масоҳати 60 метри квадратӣ. ҳамом ва ҳоҷатхонаш алоҳида. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳарду рақамҳо WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз, нархи хона бо маслиҳат мебошад. аз номи канали Dom TJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш, назди кинотеатр. хона 20 сотиқ замин мебошад. 12 дар хона дорад. хонаҳо ремонти нав, замонавӣ, 2 ҳамом, 2 ҳоҷатхона дар дарун, боз 2 ҳамом ва 2 ҳоҷатхонаи дигар дар берун. ҳамагӣ 4 ҳоҷатхона ва 4 ҳамом мебошад. канализатсия ҳастак. кухни ҳам дар дарун ва ҳам дар берун ҳастак. боз ҷои гову мол ҳам дорад. метавонад 4 оила зиндагӣ кунад. нархи хона $150,000. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур. документош 100%. техпаспорт дорад. дар ҳазрати Мавлоно ҷойгир аст. ҳози Гулистон мегӯянд. ба масҷиди ҳазрати Мавлонора 7 минута раҳ мебошад. нархаш $90,000. коридораш тёпли пол дорад. кухниш алоҳида, подвал ҳастак. 10 сотиқ замин, 4 дар хона, подвал, коридори калон, 3 ҳамом, 3 ҳоҷатхона, сауна, кухни алоҳида, ошхона, ҳезумхона ва гармхона яъне парникам ҳастак. марҳамат. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи каналмон гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Камсамол. ба аэропорти шаҳри Кӯлоба 4 километр мебошад. ҷамоати Даҳана. 8 сотиқ замин, 3 дар хона, 1 калидор, кат, баня дар даруни хона мебошад ва нархаш 100,000 сомонӣ. рубл ва доллар дар рӯи экран. рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. рақамҳои Россия, Имо, WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз.
хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вусе, ҷамоати Тугарак, деҳаи Рамазон Фазов. 6 сотиқ замин, 4 дархона бо подвал дорад ва веранти калон. Кладовка дорад, баня ва нонхона ҳастак. 10 дона дарахти мевадиҳанда ҳастак. ҳуҷҷатош 100%. хона дар лаби роҳи Вусе ва Кулоб қарор дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, нархаш бо маслиҳат. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Мадад, пештараномуш посёлкаи Мис мебошад. хонаи 136 назди роҳи Калон. Садик, мактаб, балница ҳамаш дар наздикиш мебошад. 1,3 километр то района. 8,5 сотиқ замин, 4 дархона, 12 ба 12 мебошад, яъне 144 метри квадратӣ. об ва свет ҳама вақта, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. қисман бо чизу чораш фурӯхта мешавад. ягон чизи прастои соҳибош назадагиянд, ҳамаша барои хидшон кардагиянд, лекин ҳозир срочно сум дар коре, барои ҳамин мефурӯшанд. хонаро бо ғишти пухта сохтагиянд, канализатсия шаҳрӣ, яъне канализатсия ноҳияи Рӯдакида часпидагиай. метавонем дуюм ошёнаро бардорем. фундаментҳои хона ҳамин хел имкониятро доранд. ва агар дар шаҳри Душанбе ягон як ё ин ки ду хонага бошад, алиш мешавад, болои сум дода шавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия фақат WhatsApp-шон кор мекунад. нархаш $60,000 бо савдо мешавад. ва дӯстони азиз, ҳамин ҳавлия мо махсус навори алоҳидашам дорем. ссилкаша дар комментарияи видео мемонам. метавонем ба ҳазур даромада тамошо кунем. лекин пешакӣ огоҳтон мекунам ки даҳамавор нархи сомонӣ ва рублиш бо курси пештараяй. ҳозир курс чӣ хеле ки медонед алӣ шудагиай, барои ҳамин нархи доллар ва сомонишам камтар боло рафтагиай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Нурак. дар дохилии беморхонаи марказии шаҳри Нурак, 3 дархона, 3 сотиқ замин ва нархаш бошад 90,000 сомонӣ. иваз ҳам мешавад ва арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештараномуш Қурғонтепа. ду хонага бо масоҳати 36 метри квадратӣ, масоҳаташ барои ду хонага камтар мебошад. дар дуюм ошёнаи бинои советӣ. хона чӣ хеле ки мебинед ремонт дорад, ремонташ аз миёнарам пасттар мебошад. дар назди ҳукумати вилоятӣ ҷойгир аст. нархаш 185,000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, ду хонага бо масоҳати 66 метри квадратӣ дар 6 ошёнаи бинои навастройка. хона ремонти нав дорад, бо тамоми шароитҳои мусоид фурӯхта мешавад. бино дорои шаҳодатномаи техникӣ, яъне техпаспорт, лифти замонавӣ ва насоси обтаъминкунӣ аст. ба ҳамин номерҳо занг занед. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҷойгир аст дар Шабчароғ. нархаш 365,000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. як хонага бо масоҳати 32 метри квадратӣ дар 7 ошёнаи бинои навастройка. соҳибаш мегӯяд ки сохтмони бино рафтаест, дом 7 этажа мешавад. иваз ҳам мешавад бо мошин. хонаҳо падъабой тайёр мешаванд. мегӯяд соҳибаш 2 моҳ пас дома месупорем. ҷойгир аст дар поёни корвон ва нархаш 130,000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад ва чӣ хеле ки гуфтем, ба мошин иваз ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар маркази шаҳри Хуҷанд. 3 хонага бо масоҳати 47 метри квадратӣ. барои 3 хонага, дӯстони азиз, 47 метри квадратӣ бениҳоят кам мебошад. дар 3 ошёнаи бинои навастройка. хона бе ремонт, коробка ва ҷойгир аст дар маркази шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Камоли Хуҷандӣ. дома охири соли 2020 супоридагӣ буданд. монолитна кирпични мебошад. 2 лифти безшумни, яъне беовоз дар ҳар як подъезд ҳастак. нархаш 300,000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навормон. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. ҳатман бо VPN моро тамошо кунед ва дар телеграм каналмон обуна шавед. чӣ ба ки ба наздикӣ мутаассифона
ютюба дар Федератсияи Россия маҳкам мекунанд. Барои ҳамин дар телеграм каналмон обуна шавед. Кадоме ки телеграм надорад, скачат кунед, регистратсия кунед ва дар телеграм канали Dom TJ хонаҳои фурӯшӣ обуна шавед, то ки мо бо якдигаримон алоқамонро гум накунем. То боздид барори кор, худо нигаҳбон.